Салом дӯстон, футболи бошгоҳ баргашт ва дар ин рӯзҳои хунук дили дидаи моро гарм карданд. Дар мусобиқаҳои топ-5 аврупоӣ бозиҳои зиёд доир шуданд. Чемпионатҳои дӯстдоштаи мо бо сенсатсияи афсонавӣ баргаштанд. Дӯстон, имрӯз давоми рақобатҳо дар топ-5 лигаи аврупоӣ мегузарад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Биёед имрӯз аз шармандаҳо оғоз кунем. Аввалтар аз ҳама ин Манчестер Юнайтед аст. Пас аз танаффус вобаста ба рӯзҳои FIFA, мухлисони интизор доштанд ки MU дигар ба майдонҳои сабзи футболӣ хоҳад омад. Ливерпул, Сити як тараф монда шуданд. Аз онҳо манчестериҳо шатта хӯрданд. Дар бозӣ бо дастаи ҳабдаҳоми Англия Уотфорд мухлисон тамоми ҳуқуқҳоро доштанд то танҳо ғалабаро интизор бошанд. Аммо рафти бозӣ чунон намуд ки футболбозон ҳам аз Сулшер безор шуданд ва дигар барои ӯ бозӣ намекунанд. Агар шумо фаромӯш карда бошед ва ё намедонистед, сармураббии кунунии дастаи Уотфорд Клаудио Ранери аст. Ҳамон Ранери ки афсонаи бузургтарини премер-лигаи Англияро бо Лестер навишта буд. Ӯ ягон бор даъвои тактики бузург буданро накард, лек дар ин бозӣ прессинг ва тактикаи интихобнамудаи мутахассиси итолиёвӣ боиси таърифу тавсифҳо ҳастанд. Касе бозиро тамошо кард пай бурда наметавонист ки Уотфорд зур аст ё ин ки MU чунон заиф аст ки Уотфорд дар қиёс бо он қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо метобад. Ду гол дар нимаи якум умеди мухлисони MU-ро нашикастанд. Дар оғози нимаи дуввум Ван де Бек аз асисти Роналдо тӯбро ба дарвоза ворид карда, шӯлачаи умедро дар дили ҳар мухлиси MU фурӯзон кард. Ва аммо танҳо пас аз чанд дақиқа капитани манчестериҳо Харри Магуайр кулли умедашонро барбод дод. Корти сурхи дифоъгари марказӣ боварии тарафдорони MU-ро чун боди шадид бурд. Ду голи дигари шогирдони Раньери дастаи шаҳри Манчестерро ба накао фиристоданд. Агар то бе гол Сулшер аз вазифа наравад, ин хиёнати роҳбарияти MU ба мухлисон дарноктару фаротар аз хиёнати Абдурозиқ ба Барон хоҳад буд. Сулшер бояд баъд аз ғалабаи калон бар Тоттенхем аз даста мерафт. Фурсати беҳтарин буд. Акнун мутахассиси норвегӣ бо сари хам меравад. Агар равад, аз Англия дур намеравем. Танҳо аз Уотфорд ба Ливерпул сафар мекунем. Бозии марказии ҳафта дар Албиони Туманпеш рақобати дастаҳои Ливерпул ва Арсенал гуфта мешуд. Ин вобаста аст ба таърихи дастаҳо. Дар ҳамин шабу рӯзи ин дидори ду клуби аз замин то осмон фарқкунанда буд. Арсенали дар замин ва Ливерпули дар осмон. Клуб бо бозии дастпарваронаш ба шок меорад. Бо дар назардошти мушкилиҳои ҷиддии кадрӣ дар ҳайати Ливерпул, имкониятҳои Арсенал бештар шуданд ва аммо тавре маълум шуд, будани 4-5 футболбози сатҳи олӣ аз 10 футболбози хаторӣ беҳтар будааст. Ҳисоби 4-0 ҳолати кунунии дастаҳоро хеле хуб нишон медиҳад. Ду нафаре ки дар ин шаби боронии Англия боиси таассуф шуданд, дарвозабонҳои Арсенал ва Манчестер Юнайтед Давид де Хеа ва Арон Ремсдел ҳастанд. Онҳо дар воқеъ бозии сатҳи олиро нишон доданд, вале гуноҳи онҳо нест ки ҳамдастагони дигарашон дар ин шом номусу ғурурро фаромӯш карданд. Ҳар даста баъд аз мавсим ба худ 2 сол бояд диҳад. Оё мо бо ин ҳайат бозии беҳтар нишон дода метавонем? Агар сармураббии навро даъват кунем, метавонем барои ҷоизаҳо мубориза барем. Лекин дар Арсенал ва MU солҳои дигар аз қабили кӯдакон аз куҷо пайдо мешаванд? Барои чӣ одамон парвоз намекунанд ва ки миллионер шуда мехоҳад медоданд? Сабаби аз вазифа барканор накардани Сулшер ва Артетаро дигар бо ягон гап фаҳмонда намешавад. Бозии дигари мавриди таваҷҷӯҳ дар Англия рақобати дастаҳои Челси ва Лестер буд. Маҳз бо ҳамин бозӣ рақобатҳои премер-лигаи Англия баргаштанд. Аз рафти бозӣ мо як чизро фаҳмидем. Челси фаворити бештари қаҳрамоншавӣ аз он аст ки дар оғози мавсим гуфта мешуд. Дуввум бозингари асосии дастаи Лестери кунунӣ Юри Тилеманс будааст. Дар нобудани ӯ рӯбоҳон ба худ монанд нестанду танҳо аз думи хеш мегазанд. Ба қатори шармандаҳо имрӯз дастаи Баварияро ҳамроҳ мекунем. Левандовски ва дӯстонаш дар дербии Мюнхен бо Авсбург рақобат карданд. Пеш аз бозӣ кӣ ғалаба мекунад пурсида намешуд. Суол ин буд ки Бавария чанд гол мезанад? Оё Левандовски хетрик ё покер мекунад? Аммо дар асл кулан чизи дигарро дидем. Дастаи Авсбург бархилофи ҳамаи пешгӯиҳо Баварияро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. Левандовски голи ҳамешагии худро ба самар расонд, аммо ин гол танҳо дар табло ҳисоби Баварияро
1 кард. Шумораи асосӣ 2 буд ки дар баробари дастаи Аусбург навишта шуда буд. Ба ҷадвали мусобиқа ин мағлубият таъсирашро гузошт. Боруссия Дормунд бар Штутгарт ғалаба карда фарқати холҳоро ба 1 имтиёз коҳиш дод. Дар Испания чӣ гап бошад? Дар кишвари рақсҳои зебои Фламенго ҳамагон интизори аввалин бозии Барселона зери роҳбарии Хави буданд. Бозии нахустини Хави ба дерби Каталония рост омад. Испаньол яке аз рақибони ошинопазири Барса ба ҳисоб меравад. Ҳарчанд бори охир дастаи номбурда ба Барселона соли 2009 ғалаба карда бошадам, пайваста ва ҳамвора устуғон дар гулии дастаи асосии Каталония мешавад. Карьераи Хави дар Барселона бо ғалаба дар дерби оғоз шуд. Соле ки накус аз баҳораш пайдост. Хави умед бар он мебандад ки ҳақиқати ин масъалаи аҷдодони мо ба ӯ ҳам каму беш рабт дошта бошад. Бозии дастаҳо бо натиҷаи 1-0 ба анҷом расид. Ягона голро Мемфис Депай аз пеналти ба сама расонд. Дар нимаи дуввуми рақобат футболбозони эспаньол метавонистанд 3 гол ба сама расонанд. Ду зарбаи беҳтарини нишонзани даста Раул Томас ба стуни дарвоза расиданд. Дар ин шаб бояд Хави ғалаба мекард. Бахти футболӣ ҳамроҳи Хави дар ин дидор буд, аммо легендаи Барса бояд ба он дил набандад, чун муваққатӣ аст. Стили шиноси Барсаро дар ин дидор дидем, аммо Хавиро кор, заҳмат ва азобу машаққати зиёд дар Барселона интизор аст. Беҳтарин бомбардири дербии Каталония Лео Месси хеле дур аз Каталония ва аз Ла Лига аст. Билохир аз Фаронса хабари хуш омад. Месси аввалин голи худро дар чемпионати Фаронса ба сама расонд. ПСЖ бо дастаи нам бозӣ кард ва бо натиҷаи 3-1 зафар ёфт. Голи сеюми парижиёро Месси ба сама расонд. Дар Италия бозии асосии рақобати Лацио ва Ювентус буд. Сари бар зидди собиқ дастаи худ рақобат намуд. Тақдири ин бозиро ду лаҳзаи асосӣ ҳал карданд. Дар рафти бозӣ ба дарвозаи шогирдони Маурисио Сари 2 пеналти таъин гаштанд ки ҳардуяшро Леонардо Бануччи бо гол анҷом дод. Триллери ҳақиқии футбол дар шаҳри Флоренсия буд. Он ҷо дастаҳои Фиорентина ва Милан ҳамдигарро голшапа карданд. Дар маҷмӯъ дар ин набард 7 гол зада шуд. 4 голи Фиорентина ва 3 голи Милан. Дар ин дидор Миланро ҳатто Златан бо дубл ва бузургиаш наҷот дода натавонист. Фиорентина дар ҳамин шаб рӯз Душан Влаховичро дорад. Дубли ӯ ғалабаро бар Милан таъмин намуд. Дӯстон, чунин буд шаби гузаштаи футболӣ ки моро ба андешаи чуқур бурд. Футболи бошгоҳӣ бо чунин сенсатсияҳо зебост. Умедворем ки имшаб ҳам ин анъана идома меёбад ва ҳар ҳафта бозиҳои топ 5 моро хурсанд мекунад, ба шарте ки тамошо карда тавонем. Ҳамаи чиз ба қувваи барқ вобаста аст ки дар асри 21 ин мушкилӣ бояд мояи хиҷолат бошад. Ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.